салом алайкум мардуми шарифи тоҷикистон. ман бригадири замини 6 гектараи ноҳияи Хӯросон. мана имсол мо 6.7 сантинер аз замини пахтакорӣ пахта ҷамъ кардем ва кӯшиш мекунем ки дар оянда боз ҳам аз ин зиёдтар пахтаро ассалому алайкум бичинем. салому дуруди бепоён ба мардуми шарафи тоҷикистон ки имсол ҳар як чикар мегӯям ҳар як ноҳия ба худ як фурӯбаранда дорад, як торакунанда дорад. имсол барои мо гапҳои бисёр расид. Хуштак. ҳамин бародар чанд тон пахта гирифти имсол. имсол мо мана боло занг зад чанд тон пахта гирифти, пахтора киҷо кардӣ, даки фурӯхтӣ, барои чӣ хӯрдӣ? Кӯмак бигӯ дакиҷо шид. мана боло занг задан ки чӣ ба пахтои имсол нест. ома пахта шарманда медорӣ? ома пахтора гирифт ома пахтора чӣ ба пахтора мехӯрӣ? ҳаққи мардума мехӯрӣ, беҳтати мардум. пахтора ту чӣ кардӣ имсол? ту чӣ ба пахтора мегирӣ, ҳаққи давлата мефурӯшӣ? ту ки қидод?